Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали RUL TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 13 августи соли 2021 1000 рубл 153 сомониву 80 дирам ва $100 1132 сомониву 28 дирам. Дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо аз 50,000 сомонӣ сар мешаванд ва боз хонаи ипотека яъне кредит ҳам ҳастай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва мехоҳед дар эълон мондан ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кор. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳраки Шарора, шаҳри Ҳисор. Як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 3 мошинои бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва нархаш бошад 115,000 сомонӣ мебошад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. Марҳамат. Аз номи канали RUL TJ гап занед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора 7 сотиқ замин, 3 дар хона, ҳамоми дарунӣ дорад. Нархаш бошад 230,000 сомонӣ мебошад ва срочна фурухта мешавад. Ҷойгир аст дар шаҳраки Шарора, қарибии мактаб. Об, свет доимӣ мебошад. ҳуҷҷатошам 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар ДУЮМ мошинаи бинои новостройка. худи дом аз 4 ошёна иборат аст. хона коробка мебошад, падабой тайёрай. Об, свет ҳамавақта ҳастай, канализатсияи шаҳрӣ. ҳуҷҷатош бошад 100%. нархаш 145,000 сомонӣ мебошад. рақамҳо дар рӯи экрана рақамҳои риэлтор мебошад, яъне агентства ва ҷойгир аст дар пушти дарвозаи дуюми саршавии Корвон аз тарафи Душанбе. Марҳамат. хонаи коробкаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак. ҷойгир аст дар лангари боло. 3 дар хона дорад, кухни, душ, дарунуш дай, 6 сотиқ замин дай. ҳуҷҷатош 100%. нархаш бо маслиҳатай. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия дар рӯи экранай. худи соҳибаш дар шаҳри Москва қарор дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Пистамазор, повороти Мачитонда, 6 сотиқ замин. хона 2 этажа мебошад, 4 дар хона, боз мансардам дорад. хай аз рӯи суратош маълумай. подвалам дорад, монтаж дорад, шкатур даруну берун дорад. лесинсаҳош тайёрай, заборам дорад, об, светам дорад. хулос ҳама чия дорад. дарахтони мевадиҳандаам дорад, 37 дона. ҳуҷҷатош 100%. нархаш бошад 300,000 сомонӣ мебошад. бо савдоам мешавад. аз номи канали RUL TJ гап занед. рақамҳои Москва, WhatsApp, имо дорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар 19 мошинаи бинои новостройка. худи дом аз 20 ошёна иборат аст ва ҷойгир аст дар маҳаллаи Зарнисор. хонара ойнаҳош шаҳра нигоҳ мекунад, яъне тарафи роҳи калона. балкон дорад. дар дом 2 лифт, об, свет ҳаст ва ремонти сохмон рафта истодааст. аллакай 60 нафар зиндагӣ доранд. охири сол бояд супорида шавад. нархаш ҳамагӣ 120,000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, WhatsApp, имо дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, Ҷартеппада.
4 дар хона, 1 подвал ҳам дорад, документош ҳаст, 6 сотиқ замин. Аз роҳи калон ҳамагӣ 150 метр дур мебошад ва нархаш бошад ҳамагӣ 92 000 сомонӣ бо муомилаам дорад барои харидорои конкретни. Марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране, рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, деҳаи Устошамс, посёлкаи Навай, 8 сотиқ замин, 4 дар хона ва на ремонтай дарун нуждай. Ремонт полни кадагиай об ҳаст, айни ҳол зиндагӣ кардастан соҳибош ва ранги сексия ремонт кардагиай. Срочна сум дар кораи соҳибошда барои ҳами фурухта мешавад бо нархи 193 000 сомонӣ. Боз арзон мешавад. Рақамҳои соҳибош дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. Духонага квартира бо масоҳати 78 метри квадратӣ шумора метавонем ба ҳазур ба 3 хонага табдил тиен, чиба ки масоҳаташ ҳамхали имконията дорад. хона ҷойгир аст дар 9 ошинаи бинои новостройка. худи дом аз 9 ошина иборат аст. хона перегородка, монтаж, сантехникӣ, дарутрезаи главни тайёр аст. нархаш бошад 307 000 сомонӣ ба қурби доллар 27 000 доллар мешавад. срочна фурухта мешавад. рақамҳои риэлтори дӯстони гиромӣ, рақамҳои агентства мебошад. марҳамат, занг занед, боз ягон дигар вариант ба шумо агар дар кор бошад ба шумо ёфта метиҳанд ва кӯмакшона мерасонанд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як этажа ҳавлӣ дар 7 сотиқ замин, 5 дар хона бо масоҳати 110 метри квадратӣ. фикр мекунам 110 метри квадратӣ дар барои 5 дар хона уқам бисёр нест. барои 4 хонага беҳад хубай, лекин барои 5 хонага фикр мекунам аз 130 квадрат бояд болотар бошад. хай давом метем. ҷойгир аст дар лесхоз, евроремонти нав дорад. хонаи нав буд кардагианд, бо хишти пухтаву хом сохта шудааст. свет, об ягон проблема нест. обш скважина овардагиай, ҳафзи калон, болош маналит. ай ду тараф дараш ҳай. дарвозаи хона 30 метра мебошад. оғил, кладовка, оштону танур, хонаша пӯшидагӣ, фермаш тайёр. харидори аниқ занг занетон, сали арзон мешавад ба гуфти соҳибаш. нархаш бошад 345 000 сомонӣ мебошад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 6 сотиқ замин ҷойгир аст дар болои 8 микрорайон. ҳамагӣ 400 метр айсари роҳи асосӣ дур мебошад. ҳуҷҷатош тайёр шудагӣ 100%. свет, об ҳаст. як хонаи 6 ба 4 ҳаст. 1.5 мошин шағол, 2 плита, 1.2 ба 6 метра ва як мошин санг дорад. нархаш бошад 200 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 этажа, мансаршам ҳамчун этаж ҳисоб кардагианд. 4 дар хона, 4 сотиқ замин, ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Варзоб гез, наздикии кӯли Душанбе. масоҳати мансардаш 10.5 ба 9.5 мебошад. перегородка мекунӣ. 4 дар хонаи калон мешад. маршрути 26 ва 27 мегузарад. занг занед, боқимондаашро мефаҳмонам, мегӯд соҳиби хона. масоҳати ҳамин хонарам 110 метри квадратӣ мебошад, лекин 4 дар хона. нархаш 410 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. ва дӯстони гиромӣ, кадометон надона Варзоб гез дар куҷае, бениҳоят аз шаҳри Душанбе дур мебошад. тарафи Варзоб хела хулас дурай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курган-Тюбе, духонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 5 ошинаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст назди прокуратураи вилоят.
доми 6 этажа мебошад новостройка. хона бе камбудӣ, харидори аниқ занг зана бо гап мезанем. илтимос беҳуда занг назанен, ради интересам занг назанен. харидор боша 24 соат метавона занг занам. соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҳолати люкс қарор дорад ва нархаш бошад 230 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Як хонага квартира бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар ТЕЦ шаҳри Бохтар. хонара нав катлаванша сар кардагианд. барои ҳамин кредит ҳам низ медиҳанд. аз якхонага то сехонага доранд. рақамое ки дар рӯи экран мебинед ин рақамои ҳамин ширкати сохтмонӣ мебошад ки ҳамин домро месозад. барои ҳамин ба ҳазур метавонед занг занед. дигар вариантҳорам дорад. 150 000 сомонӣ мебошад. лекин дӯстони гиромӣ аз катлаван саршудагия бо эҳтиёт бошед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. ҷойгир аст дар шаҳраки Навобод, тарафи айни Гарадогда. ҳамаи условияҳош ҳаст. ба ҳамаи чизҳои дарунии хона фурухта мешавад. да пуштуш соҳиби шуштуш нависад, не ки да пуштуш бохча дора. ов свет ҳамаш ҳаст. аз гаи 5 километр дур мебошад. ремонт дорад. нархаш 190 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб. 3 дар хона, 6 сотиқ замин. ҷойгир аст дар маҳаллаи Мирзо Турсунзода, назди масҷиди Ҳоҷи Мирзо. хона дар шароити хуб барои зиндагӣ қарор дорад. ремонт дорад. масоҳати хонаҳош 80 метри квадратӣ мебошад. нархаш бошад 140 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Масчо. 10 сотиқ замин. ҷойгир аст дар деҳаи Меҳробод. нархаш бошад 50 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. ваян буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони гиромӣ ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода.